салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, ман ҳастам бо шумо Али Акбар. хуш омадед ба канали хитон медонен. дирӯз як видеоролик кардем бо номи Йигит буд ва видеоро нагзаронед ки чизое ки шумо интизорен ҳамвора мегӯм. да мақсад барои ҳамин баъд гуфтанд ки оё филми Водии Гиргон яъне Долина волков ва исми асосаш Куртларо ҳадисӣ мебошад. оё ҳамин филми Водии Гиргон давом медиҳад ё не? хуш, ҷавобашро мо аниқ қашро намегем, лекин мо дидем дар интернету дар дигар ҷо дидем. хулоса яъне аниқ як гап гуфтагӣ нестанд ки мисол ҳамин филм давомаш мебурояд ё тамом шудагӣ финал гуфтагианд худашона, лекин аниқ неста. шояд ки бибурояд, барое ки филма медонем ки чанд серияи ҳамин хелбо давом медиҳад. барои ҳамин дар канал подписатсия накардагиётон каналда подписатсия кунед, ҳамин видеода ҳозир лайк монед. мо мақсад ба шумо хабар мерасонем. хуш, як программа ҳастай дар Туркия, Beyaz Show, бисёр канали машҳурай дар Туркия ва инчунин ситораҳои Туркия мисол ҳамин бисёраш ҳамон каналда мисол чӣ мешаванд, дар программаҳошон мисол мегираншон. хулосаи гап, як Beyaz меган ҳамонра, як мардак ҳаст бисёр машҳурай дар Туркия. ҳамон меравад дар вақти сиёмкаи филми Водии Гиргон ҳамонҷа шарик мешавад, рости гап шӯхӣ мекунанд, дигар ҳамон видеороликҳоро ма барои шумо тайёр кардем. мехоҳем ки мақсад шумо тамошо кунед ва нафароне ки дар комментария навистагӣ буданд ки вақти ҳамон сиёмкаи ҳамон филми Водии Гиргона монем бисёр хушҳол мешавем ва барои шумо аз дастмон омадагиро мекунем ва инчунин шумо нависем бо ягон филме ки дӯстдоштаатон боша, мо тайёр карда ҳамин гуна тайёр карда барои шумо пешкаш мегардонем. дар инҷа бародар авқот кадеста камкам овоз мебурояд. медурояд вақти сиёмкаи медурояд мақсад қатишон хайвам чихеле ранги ҷуранд, да мақсад чихеле мисол ман ҳам як актёри вазмин бошам я ҳам синфм биям мисол қати шӯхӣ мекунӣ, ҳам хелвори мисол чӣ кардагианд, да як шӯхӣ кардагианд. شیرین یارتون ناز و ادا داره، دل از غمی او هزار و یک باره. او ناز کنه نازه، من زاره کنم زاره. تو خنده کنی در دمی دروازه، ای خنده تو زخمی دلم تازه. آواز کنم یا نکنم یاره. лекин видеода ҳатман чӣ монен лайк монен ки мақсад бо давом тема мехоҳем. ناز میرود سرسری قطره زده وای چوکب گیدری چادری خشوی سرش پرپری دخته به ناز میرود سرسری خالی لبش واجی خوراسانه پشی برش مهرهی مرجانه رگی لبش لالی بدخشانه داری سرش چادری خطلانه چی کنم وای سراغم نکرد نظر بر دلی داغم نکرد چی کنم وای سراغم نکرد نظر بر دلی داغم نکرد میوهی انگوری سیاه بختشی ناگه شبین تا به قدی دختشید غمزه با ما کرد و چو کبدی داری دخته به دام افتی دو آمختشید چی کنم وای سراغم
نکرد نظر بر دلی داغم نکرد بعد کدام را دیدن بیاین همون کانال داد обуна аст ҳамҷа обуна подписатсия ҳамура зер кина бепулай барашта хеле як зангулача ҳамурам зер кина масалан вақте ки мо видео парс кардем шумо да як сообщение ворӣ мисол чӣ меяд чӣ смс меяд. хуб бинандагони азиз ин буд як навори мо ба поён расид. фикротона нависед дар поён комментарияи мо ҳама вақт кушодааст. фикротона нависед дар видео лайк монед дар канал подписатсия кунед. ҳамин қадр гап гуфтанӣ будем то наворҳои дигар. худованд нигҳбони ҳар яки имову шумо бошад. Rock